расман муҳориба дар вазни сабуки UFC Матеуш Ребецкий бо рекорди 18-1 зидди Рузвельт Робертс бо рекорди 12-3 рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 295. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо бошад наворо оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта Дана Вайт расман се муҳорибаи унвониро эълон кард. муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Шон Стрикланд ва доудталаб Дрикус Дуплеси рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297. муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волкановский ва доудталаб Илия Топурия дар турнири UFC 298. саҳна ва макони муҳориба ҳозирашда маълум нест. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг реванш байни чемпион Шон Омели ва доудталаб Марлон Вера дар турнири UFC 299. саҳна ва макони ин турнир ҳозирашда маълум нест. ҳамаи ин анонсҳоро худи Дана Вайт эълон кард ва фикр мекунам ки ба ҳамагон аллакай ин анонсҳо аён буданд, ба ғайр аз муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна, чунки бисёриҳо фикр мекарданд ки Ҳамзат Чимаев барои камарбанд меҷангад. Аммо чӣ гуне ки мебинем UFC ин имкониятро ба Дуплеси доданд. хотиррасон мекунем ки Дана Вайт пеш аз муҳорибаи Ҳамзат ва Усман гуфта буд ки ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион Шон Стрикланд мешавад. Аммо дар натиҷа ба Ҳамзат муҳорибаи унвонӣ надоданд ва дар ин ҷо дӯстон ду сабабро дида мешавад. Якум ин ки Ҳамзат Чимаев ҳоло бо ягон ҷангвари топи вазни миёна ҷангидагӣ нест. Камару Усман ҷангвари вазни ним миёна аст, ки дар 10 рӯз муҳорибаро қабул карда ба вазни миёна баромад. дуюм ин ки агар ту ғалабаи дурахшон ба даст наорӣ, пас бо эҳтимоли калон Дана Вайт ба ту муҳорибаи унвонӣ намедиҳад ва Ҳамзат дар муҳориба зидди Усман ғалабаи бабоварӣ ба даст оварда натавонист. ва шояд ки сабаб дар ана ҳамин бошад дӯстон. боз як сабаби дигар осеби Ҳамзат шуда метавонад, ки дар муҳориба зидди Усман ӯ ангушти худро шикаст. аммо ба фикри ман сабабҳои асосӣ дутои аввал аст. лекин дӯстон, ба фикри шахсии ман Дуплеси доудталаби рақами 1 аст ва ӯ арзандаи ин муҳориба аст. баъди эълони ин муҳорибаҳо ҷангвари бразилӣ Пауло Коста боз ба Чимаев муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: ин чеченро ба ман диҳен. шумо бе ягон сабаб ӯро аз ман пинҳон карда наметавонен. ӯро маҷбур кунед ки боз дар шартнома имзо гузорад, вагарна ӯ боз мегурезад. рафтем, навиштааст Коста. дӯстон, фикр мекунем ки муҳорибаи Ҳамзат ва Коста маънои калон дорад ва агар ки Ҳамзат Костаро шикаст диҳад, пас бе ягон шубҳа Ҳамзат доудталаби асосӣ барои камарбанд шуда метавонад. ҳамчунин доудталаб барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Илия Топурия баъди эълони ин анонсҳо фикрҳои худро баён кард. 15 гули лола. прогнози ман финиш дар якум раунд. а прогнози шумо чӣ гуна аст? навиштааст Топурия. хотиррасон мекунем ки Илия Топурия рекорди бебоғ 14-0 дорад ва 15 гули лола гуфта ӯ 15 муҳорибаи худро дар назар дошт. ба фикри шумо дӯстон, ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад? метавонед фикротонро нависен. имрӯз ташкилоти UFC рейтингҳои худро тағйир доданд ва чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев билохира якум рақами паунд фо паунд шуд. чемпиони вазни Ҷон Ҷонс бошад ба зинаи дуюм фаромад. паунд фо паунд гуфта дӯстон беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазнро мегӯянд ва Махачев, Ҳабиб ва дастаи онҳо ин корро дер боз буд ки интизор буданд. барои ҳамин мо Ислам даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем ва дар ҳамин ҷо навори худро ба анҷом мерасонем. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.